Эҳтиром гузоштан ба пули миллӣ ва муносибати ғамхорона ба он вазифаи ифтихории шаҳрвандист. Пул дар пешбурди рӯзгор, беҳрӯзии оила ва буҷети давлат нақши муҳим дорад. Мутаассифона, баъзе ашхос дидаву дониста рӯи пулҳои коғазӣ хату акс кашида, ибораҳои қабеҳ низ менависанд. Мушкили дигар, ки боиси нигаронӣ гаштааст, афзун шудани пулҳои фарсуда мебошад, зеро аксар вақт мардум пулро бетартибона ба ҷайб андохта, онро ғиҷим мекунанд. Коршиносон яке аз омилҳои зуд кӯҳна ва корношоям гардидани пулҳои коғазиро надоштани ҳамён аз ҷониби шаҳрвандон унвон мекунанд, зеро дар ҷайб гузоштани пул зимни ҳаракат, нишасту хез ва чанд маротиба ба ҷайб бурдани даст онро ба ҳоли кӯҳнашавӣ мерасонад. Пули миллӣ, маълум аст, ки яке аз воситаҳои асосии пардохт дар қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. Аз ин рӯ, гузашта аз ин, дар рӯи пулҳо шахсиятҳои барҷастаи миллат, қаҳрамонони миллат, классикон, мутафаккирон тасвир ёфтаанд. Аз ин рӯ бояд шаҳрвандони муҳтарами мо ба пул муносибати эҳтиромона ва эҳтиёткорона дошта бошанд. Бояд ки пулҳо дар ҳамёнҳо нигоҳ дошта шаванд. Ҳангоми додугирифт дар бозорҳо ва дуконҳо бояд ки шахсоне, ки ба фурӯши маводи хӯрока машғуланд, бо дастони равғанолуда ва рутубатолуда пулро нагиранд. Пеш аз гирифтани пул дастҳои худро пок мекарданд агар, бисёр хуб мешуд. Дар хонаҳо низ пулҳо бояд дар ҷойҳои тоза нигоҳ дошта шаванд. Пулҳое, ки зиёдатӣ аз рӯзгоранд ҳаст, мо вохӯрдем, ки дар дохили бухориҳо, дар зери палосҳо пулҳоро нигоҳ медоранд. Ин омилҳо боиси он мегардад, ки пулҳо фарсуда мешаванд ё Мувофиқи қоида, муассисаҳои Бонки миллии Тоҷикистон ва ташкилоти қарзӣ ӯҳдадоранд, ки сифати муносибати пулҳои коғазӣ ва тангаҳои дар муомилот бударо таъмин намоянд, ҳамзамон пулҳои коғазӣ ва тангаҳои осебдидаро аз муомилот хориҷ созанд. Гуфта мешавад, ки мардум бояд дар бонкҳо суратҳисоб кушода, пулҳои худро дар ҷойҳои бехатар нигоҳ доранд ва ин метавонад як омили пешгирии фарсудашавии пули миллӣ гардад. Боз яке аз сабабҳои зиёдтар фарсудашавии пулҳои коғазӣ дар он аст, ки пул бояд ба воситаи бонкҳо гардиш намояд. Яъне қаблан, қабл аз ин, ҳамаи муассисаҳои савдо дар бонкҳо суратҳисоб доштанд. Бегоҳирӯзӣ онҳо пулҳои аз фурӯши амвол ҷамъ оварда шударо ба бонкҳо месупориданд ва рӯзи дигар ба қадри лозими пул мегиранд. Дар натиҷа дар бонкҳо пулҳо коркард мешаванд, яъне навбандӣ карда мешаванд. Чӣ ки мо гуфтем, пулҳои фарсуда алоҳида гирифта шуда, ба муомилот боз гардонда намешавад ва ба ҷои он пулҳои коршоям дода мешаванд. Агар айни замон тоҷирон, дорандагони нуқтаҳои савдои хусусӣ дар бонкҳо суратҳисоб мекушоданд ва пул ба воситаи бонкҳо гардиш мекард, ин яке аз сабабҳои тоза шудани муомилоти пулӣ аз пулҳои фарсуда мегардид. Акам, пул таҳлиш ки аз симаи состе. Чанд каса? Як ишамби ака ина би чама майда ка пули состе. Хай, чико кунам, акам? Дар нақлиёти ҷамъиятӣ ҷанҷоли мусофирон бо пулчинҳо зиёд ба мушоҳида мерасад. Баъзе мусофирон чунон пулҳои фарсудаву ба қавле скотчпечро пешниҳод мекунанд, ки дар бисёр ҳолат муноқишаи тарафайнро ба вуҷуд меорад. Бояд зикр кард, ки иваз намудани пулҳои коғазӣ ва тангаҳои фарсудашуда тибқи қоидаҳои тартиби муайяншудаи коршоямии пулҳои коғазӣ ва тангаҳои Бонки миллии Тоҷикистон дар асоси муроҷиати шифоҳии шахсони ҳуқуқӣ ва шахсони воқеӣ бемаҳдудият ва ройгон анҷом дода мешавад, вале то ҳол мушоҳида нашудааст, ки мардум барои ин кор ба бонк муроҷиат карда бошанд. Азбаски пул ҳамчун дигар ашёи рӯзгор дар натиҷаи гардиш хӯрдан фарсуда мешавад, тибқи талаботи санадҳои меъёрии марбутаи Бонки миллии Тоҷикистон пулҳо ва тангаҳои фарсудашуда бо муроҷиати шифоҳии шаҳрвандон, яъне шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, ройгон ва бемаҳдудият иваз карда мешаванд. Вале агар пулҳо сӯхтагӣ ё қасдан осеб расондагӣ бошанд, масалан, агар бо асбобҳои буранда буридашудагӣ бошанд қасдан, мо Дар ин масъала каме кор мебарем ва тибқи дигар талаботҳои дигар санадҳои меъёрӣ, агар ба талаботи ҳамин санадҳои меъёрӣ ҷавобгӯ бошанд, иваз мекунем ва агар не, боз кор бурда мешавад дар ин масъала. Ба қавли бонкдорон, касе барои иваз кардани пулҳои фарсуда ба бонкҳо ва дигар нуқтаҳои хизматрасонии бонкӣ ҷиҳати иваз намудани пулҳои фарсуда муроҷиат накардааст. Масъулон ин гуна рафтори шаҳрвандон ва бархе соҳибкоронро беаҳамиятӣ нисбати пули миллӣ арзёбӣ мекунанд. Ин дар ҳолест, ки барои ивазнамоии пулҳои фарсуда бо нав ҳақ ситонида намешавад. Шумораи пулҳои фарсуда чанд соли охир чунон зиёд ба назар мерасад, ки аз бозорҳо саркарда то баъзе идораҳои ташкилотҳои бонуфуз ва қисме аз бонкҳои худро фаро гирифтааст. Баъзан пулҳои коғазе, ки ба даст мерасанд, каме аз сахттар доштани он кас ҳарос мекунад, зеро он зуд пора мешаванд. Ҷиҳати нигоҳдорӣ ва муносибати ғамхорона ба пули миллӣ бо пешрафти замони муосир бояд бештари аҳолӣ суратҳисоб ва корти бонкӣ дошта бошанд, зеро бо доштани корти бонкӣ бо худ гардонидани маблағи зиёд лозим намешавад. Зарурияти зиёд намудани ҳиссаи ҳисобракуниҳои ғайрнақдӣ, инчунин ташкили муомилоти пулии муосир, Ҳукумати Ҷумҳурият дар якҷоягӣ бо Бонки Миллии Тоҷикистон қарори 815 дар бораи вусъат бахшидани ҳисобракуниҳои ғайрнақдӣ тавассути кортҳои пардохтиро қабул кард. Тибқи қарори мазкур, муассисаҳои савдои хизматрасонӣ ва дигар муассисаҳои дахлдор ӯҳдадор карда мешаванд, ки барои пардохти арзиши молу хизматрасониҳо, хизматрасониҳои коммуналӣ, андоз ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба он баробарро қабули кортҳои пардохтии бонкиро ба шаҳрвандон таъмин намоянд. Барои иҷрои ин амал муассисаҳои зикргардида бояд ба таври ҳатмӣ бо дастгоҳҳои электронии қабули корт ҷиҳозонида шаванд, яъне он тавре ки мегӯянд, посттерминалҳо. Бояд қайд намуд, ки ин терминалҳои электрониро метавонанд бевосита соҳибкорон, соҳибони мағозаҳо аз ташкилотҳои қарзӣ дастрас намоянд ва ташкилотҳои қарзӣ дар асоси шартномавӣ ин терминалҳои электрониро насб менамоянд. Мақсади қарори мазкур дар чист? Пеш аз ҳама дар он аст, ки шаффофияти ҷараёнҳои молиявӣ таъмин мегардад. Тавре ки тавре маълум аст, вақте ки ҳисобракунӣ ба таври ғайринақдӣ амалӣ карда мешавад бо истифодаи кортҳои пардохтӣ, ҳар як амалиёти гузаронида шуда тавассути низомҳои иттилоотӣ, тавассути низомҳои ба ҳисобгирӣ мегузаранд, аллакай ин амалиётҳо аллакай шаффоф мегарданд. Акнун зарурат пеш омадааст, ки масъулини тарабхона, бозору мағоза ва марказҳои савдо ва хизматрасонӣ дастгоҳҳои хурди ҳақситонӣ аз кортҳои пластикиро муҳайё карда, гардиши ғайринақдии пулро ба роҳ монанд. Муносибат ба пулро дар байни аҳолӣ тарғиб кардан амри зарурист, чун мардум бояд донанд, ки пул як рамзи давлатдорӣ буда, эҳтироми он эҳтироми давлат, фарҳанг ва арзишҳои миллист. Иброҳим Неъмат, Сайфулло Исматулло, Ҷаҳоннамо.